Салом алейкум мардум. Телефони дасти ман бошад Redmi Note 13 Pro. Мо дар бораи кантарак маълумот метавонем чӣ хел кор мекунад, чӣ хел характеристика дорад, ҳамаша мебинем. Дар коробка чӣ дора ҳази ҳамаша мебинем. Рафтем тагдан. Биё ҷада уй кинем. О коробка дар бошад. Озӣ мекунем чӣ аст? Симак барои сим карта уй карданак ва чехоли сиёҳи необичный. Озӣ ранги пешинаҳош прозрачный аст. Озӣ сиёҳай. Чехоли сиёҳ. Ира оли мезанемш мебинем. Ира япара мемонем. Ва телефон характеристика дамҷа нависаги Redmi Note 13 Pro. Камераш 200 мегапиксел, 120 ГГц супер AMOLED кор мекунад экранаш ва дар иҷа бошад 60 Вт турбо зарядка, 5000 мАч батарейка. Процессори телефон бошад Mediatek Helio G99 Ultra. Ин 99 холи нест, Ultra бо давайте кадагам ва отпечатки палец бошад дар рӯи экран, дар ҷои кнопка киштанакш не, дар ҷои экран, дар рӯи экран. Ва телефон ҳозир гиром мекунем, чӣ гапу хабар аст дар телефон ҳамаша мебинем. Ва телефона опа рафт. Ва дар коробкаша боисша мебинем ки чӣ аст? 60 Вт турбо зарядка дар муддати 40-45 минута пир мекунад I0 то 100. Ва иҷада бошад кабели USB ба Type-C. Тамом озӣ телефон хай гиром мешавад, я стоп мешавад видео, уша мебинем бо. Уже да Wi-Fi подключить кардем ша. Ва озӣ чӣ хел баланд мехона, ҳамаша мебинем. Кани ютубуш. Опа. Ина тарзи музыка дар ютуб хонданаш. Ҳамихе короче ехличо. Опа. Анхе медроед канали мо Realphone. Опа, Realphone Moscow мезанед, уже да YouTube канал ҳаматон бизанед, да канал мо подписа кунед, хабарои нав ҳамаш дар YouTube канал мо мешавад. Обзори ҳама телефонҳо уже дар YouTube канал аст. Powerbank дар иҷа аст, телефони Infinix Hot 40 Pro аст, дар иҷа падаркоҳо ҳаст, ҳам падаркоҳорам чӣ хел доданашон ҳамаш дар YouTube канал мо аст. Медоред обуна шавед, лайк монед, комментария нависед, чизе мефортон нависед. Ва агар ки нархи телефона донистани хоҳед, дар адписани Telegram канал мона Telegram медроед, подписа мекунед, обуна мешавед. Нам Telegram нархномаи ҳама телефонҳо аст. Нархи бошад 8 ба 256 тага, ҳозир ҳами 8 ба 256 тага 25000 рубл ва 12 ба 512 гигабайташа мешавад. Нархи вай бошад 28500 рубл. Нархи ҳозираш. Агар Telegram доред, нархномаи ҳама телефонҳо дар онҷа аст. Не толка Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13 аст, Poco X6 Pro, Redmi Note 13 Pro Plus, ҳама нархномаи телефонҳои нав дар Telegram мешавад. Telegram будорен лучи.